ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёнбари охирзамон ва олу асҳобашон аммобд ассаламу лйкум вараҳматуллоҳ вабаракату дарси сездаҳум ҳақиқатан парвардигор бо илми азалии худ адади касоне ки ба биҳишт ва адади касоне ки ба дӯзах медароянд медонад бинобар ин дар ин адад на зиёд мекунад ва на кам یعنی البته پروردگار الله سبحانه و تعالی در ازل شماری بهشتیان و دوزخیان فرزند آدم علیه السلام را می داند. از این رو در عددی آنها نزیاد زیاد و نه کم. نگبختی و بدبختی هر انسان را الله تعالی در شکم مادرش معیم می نماید. و اینچنین در لحول المحفوظ این را نوشته است و علم الله تعالی ҳеҷ гоҳ тағйир намеёбад чилу чорум ва инчунин алло таоло ба илми азалии худ афъолу кирдори бандагонашро пеш аз содир карданашон медонад ва ҳар инсон барои он коре ки офарида шудааст равона карда мешавад ва аъмоли бандагон вобаста ба хотима ва анҷоми онҳост некбахт касе ки ба ҳукми парвардигор некбахт шудааст ва бадбахт касе ки به حکم او بدمخت کردید است. یعنی الله تعالی با علم ازلی خود که داری بندگانش را می دوند و این چیز را نوشته ثبت کرده است و هر انسان بر کاری که آفریده شده است روانه کرده می شود. اگر از اهل جنت باشد پس به با عمل اهل جنت روانه کرده می شود و اگر از اهل دوزخ باشد پس به با عمل دوزخیان حرکت داده می شود. вале амалҳо ба хотима ва саранҷомашон марбут мебошад зеро ки парвардигор гоҳҳо хотимаи аъмоли марди гуноҳгореро амали ҳосил мегардонад ки ӯ дохили биҳиш мешавад ва гоҳо хотимаву фаранҷоми шахси некикореро амали палид мегардонад ки ба сабаби он дохили дузах мегардад бинобар ин аъмолу кирдор ба хотима вобастагӣ дорад ҳамон шахсе метавонад никбах бошад ки парвардигор дар азал ва муқаддароти саодатро барояш навишта ва муқаррар кардааст ҳамчунин ҳеҷ касе гирифтори бадбахтӣ намешавад то ин ки парвардигор онро барояш навишта ва муқаррар насозад алло таоло дар сураи анбиё ояти биссе мефармояд вале аллоҳ субҳанау ва таолоро аз корҳояш пурсида намешавад вале бандагонаш мавриди бозпурсӣ қарор хоҳанд гирифт чилу панҷум ва асли тақдир сирри худовандист дар махлуқоташ ки аз он фариштаи муқарраб ба паёмбари мурсал ҳам огоҳӣ надоранд аз ҳад зиёд дар он назари амиқ кардан сабаби бадбахтӣ ва маҳрумият аз туғёну саркашӣ мегардад бинобар ин аз фикру мулоҳизаҳои зиёд ва васвасаҳои шайтонӣ дар ин маврид бояд ҳазар кард зеро аллоҳ таоло илми қадарро аз махлуқоташ махфӣ карда ва эшонро аз пурсидану кашнамудани марому мақсадаш манъ кардааст чӣ тавре ки аллоҳ таоло мефармояд ҳаргиз парвардигорро аз корҳояш пурсида намешавад вале бандагонаш мавриди бозпурсӣ қарор мегиранд сураи анбиё ояти бистусе аз ҳамин ҷиҳат касе агар гӯяд чаро парвардигор ин тавр кард дар ҳақиқат ҳукми қуръонро рад намудааст ва ҳар касе ҳукми қуръонро рад намояд аз зумраи кофирон хоҳад гардид яъне решаи қадар ар розигии парвардигор аст ки касе аз махлуқоташ бар он хабар ва огоҳӣ надорад ва баррасӣ ва кӯшишҳои расидан ба ҳақиқати он барои муъминон ҷоиз нест чӣ тавре ки паомбар и м фармуданд ва чун қадар яъне тақдир ёд шавад мӯҳри хомӯшӣ бизанед аз гуфтани санон кунҷковона хомӯш бошед ҳадис бо ривояти имомтабаронӣ бинобар ин ҳар касе ки дар мавриди тақдир зиёд сухан намояд воқеан худро ба бадбахтиву гумроҳӣ гирифтор ва аз ҳадду марзи худ по фаротар гузоштааст зеро ки ҳақиқати тақдирро ҷуз алло таоло касе намедонад вале мо муъминон бояд ба чаҳор мартаба ва усули тақдир пурра имон дошта бошем аввал ин ки парвардигор ҳама чизҳоро донистааст дуввум ин ки онро дар лаҳвил маҳфуз навистааст севумин ки бар таҳаққуқи ашёи мазкур ирода ва хоҳиши ӯ собит гардидааст чаҳорумин ки худи алло таола онҳоро эҷод карда ва офаридааст агар инсон ба тақдир ба он маротиб ва усули мазкур имон наорад воқеан ба қадар имони пурра наовардааст باید شخص مسلمان از فکر نمودن در تقدیر حذر نموده از غلطی به دوم وسوسه های شیطان خود را نگه دارد و یقین بداند که تقدیر از روزگی پروردگار است که الله تعالی آن را از بندگان مخفی کرده است آنها را از کایش عمیق در آن نهی فرموده است برای بنده جایز نیست که چنین سوال ها بدهد چرا پروردگار چنین و چنان کرد зеро ки чунин пурсишҳо рад кардану зерипо гузоштани ҳукми қуръони карим мебошад ки ин амр сабаби кофир шудани инсон мегардад вале агар инсон ба ин гуна пурсишҳо қасди шиносоӣ ва бо ҳикматҳои қавонини илоҳӣ дошта бошад дар ин сурат иншоаллоҳ зиёне нахоҳад дид а аз он чи ки зикр шуд хулосаи ниёзҳои дӯстдории парвардигор аст ки ки ӯ таоло дилҳояшонро мунаввар сохтааст ва ин мартабаи олимони росих мебошад зеро ин илм ду навъ аст якум илмест ки дар мардум вуҷуд аст дувум илмест ки дар халқ мавқуд мебошад бинобар ин инкор намудани илми мавҷуд куфр буда ва даъвои илми ғайб кардан низ куфр мебошад ва имон собиту устувор намегардад магар бо қабул кардани илми мавҷуд ва тарк кардани илми ғайб албатта ончи ки баён кардем хулоса ва фишурдани ниёзҳои маърифатии бандагони дӯсти аллоҳ аст ки алло таоло дилҳояшонро бо нури маърифат ва имон мунаввар сохтааст ин мақоми донишмандони росих ва ростӣ мебошад тамоми фармидаҳои аллоҳро аз сидқу ихлос қабул кардаанд илм ду нав аст илме ки дар халоиқ мавҷуд ва ин илми шариат ба ҳама усул ва фурӯи он ба шумор меравад дуввум илмест ки дар бандагон маъдум мебошад ва он иборат аз илми қадар аст ки алло таоло онро аз бандагон мастур ва пӯшида нигаҳ медорад аз ин рӯ ҳар касе илми мавҷудро мумкин шавад кофир мегардад зеро ки тамоми ҳуҷҷатҳои қуръон ва ҳадисро бовар накардааст ва ҳар касе илми тақдир ва ғайбро даъво намояд низ кофир мешавад зеро илми ғайб хоссаи зоти ало таоло маҳсуб аст ба худ ихтисос додааст тамоми шавоҳид ва далелҳои шаръӣ ин кор намудааст ҳамон вақт банда муъмин ҳисобида мешавад ки علم موجود را قبول کند و به حقیقت و علم موقود را دست روزی نکند. خلاصه تمام چیزها و قضا و قدر الهی صورت می گرد. در حقیقت الله تعالی افعال و کردار بندگان خود را پیش از واقع شدن می داند. و همچنین اهل بهیش و دوزخ را نیز دانسته در لحو المحبوز نویسته است. تقدیر سری پوشیده پروردگار است که бандагони солеҳ решаи онро намекованд ва имони банда собиту маҳкам намегардад магар ин ки ӯ ба тақдир таслим шавад